дар шаҳри Санкт-Петербург рейди полис дар якҷоягӣ бо аъзои созмони Русская община ё худ ҷамоаи русӣ барпо шуд ки дар он ба гуфтаи муаллифон нуқтаҳои тиҷоратии ғайриқонунӣ маҳв карда шуданд. дар наворе ки Русская община нашр кардааст баҳси муҳоҷире бо масъулони рейд дида мешавад. дастонатро аз киса барор. шумо ҳам дастонатонро аз ҷайбатон бароред. ман бо шумо ҳамин гуна суҳбат мекунам. корманди полис чӣ гуна истоданро худаш ҳал мекунад? алё ту умуман кордор нашав. алё нагӯ. ин ту кордор шуда истодаӣ. кӣ ҳастӣ? чаро ба ман ёд медиҳӣ? дар созмони Русская община гуфтанд ки ҳодиса дар кӯчаи Болшевикҳо рӯй додааст. дар навор узви созмон бо таҳқир ба муҳоҷир мегӯяд ҷувори маккайро ки дар даст дорид дар боздоштгоҳ лозим мешавад. ширкаткунандагони баҳс дар рафти суҳбат таъкид мекунанд ки ин муҳоҷир ноболиғ аст. аммо муаллифи навор мегӯяд афроде мисли ӯ одамонро мекушанд ва маводи мухаддир мефурӯшанд. дар интиҳои навор нишон дода шудааст ки чӣ гуна нирӯҳои амнияти бераҳмона муҳоҷирро боздошт мекунанд. созмони Русская община ҷузъиёти боздоштро нашр накардааст. дар идораи полиси Санкт-Петербург низ дар бораи ин боздошт маълумоте нашр нашудааст.